салом дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани торти мидовиро барои шумо аз канали Сураю Мамалаев пешкаш карда мешавад ки ин рецепти беҳтарини мидовиҳо мебошад. Номери 1 мидови анами рецепт қатия духтаро. аввал заварнои кремша тайёр мекунем. 800 мг шир, 4 қошиқ кукурузни крахмал, 4 қошиқ орд, 1 пиёла шакар, 1 дона тухм. ҳамашро дар алоби баланд мекобем. тез такша кофта меистем ки тагуш начаспад. дар дег боша бо хубай заварнои крема тайёр кардан. барои мидови корж тайёр кардан ба мо лозима 170 грамм оби набот, хоҳем 5 қошиқ асал, 1 қошиқча сода, 1 пиёла равған, 1 пиёла шакар, 6 дона тухм. аввал оби наботро бо сода месӯзонем, баъд мондаги маҳсулотро якҷоя карда мекобем. аз рӯи плита гирифта ордро гармогарм бо ҳамроҳ 1 пачка разрахили тилхамирро тайёр мекунем. анам хел бояд сустак боша, хамирша сахти бад намешӯрен. ордро бо чашм мебинем. бисёри бад ордро наандозем. духтаро размери 28 сантиметр мешавад. ҳамин торти тайёр мекардагимон. 200 грамм сливочни масларо бо сукушони молоко ба миксер лад мезанем. баъд заварнои креме ки хунук шудагия 1 қошиқи ҳамроҳ карда креми мо тайёр мешавад. крем карда рӯи ҳам мечинем. зиёти коржҳоро майда карда дар болояш мепошем. навор маҳқул шуда бошад, лайкро фаромӯш накунед, ба дӯстони худ равон кунед.